салом тамошобинони азиз, субҳи имрӯз дар яке аз ҷамоатҳои ноҳияи Деваштич автомошинаи тамғаи дуланд ки бензин мекашид ба мағозаи фурӯши масъулияи кишоварзӣ бархӯрда таркид. гуфта мешавад ки ин мошин аз Хуҷанд ба самти ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштич дар ҳоли ҳаракат буд. дар мошин ду нафар қарор доштанду онҳо бо осеби ҷисмонӣ дар бемористони ноҳияи Деваштич бистарӣ карда шуданд. аз вазъи саломатии онҳо гузориш дода нашудааст. сафорати Тоҷикистон дар шаҳри Москва гуфт ки тоҷикон дар занозании оммавӣ дар Русия иштирок надоштанд. ба иттилои манбаъ, кормандони хадамоти консулӣ бо шуъбаи полиси ҷои ҳодиса дар тамос шуданд. тибқи маълумоти ба даст омада, иштироки шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин ҳодиса сабт нашудааст. хотиррасон мекунем ки чанде пеш дар расонаҳо хабаре паҳн шуд ки гӯё дар хиёбони Вернадский хонаи 39 байни мизоҷони як қаҳвахона 15 нафар шаҳрванди Тоҷикистону Қирғизистон занозанӣ ба амал омада, дар натиҷа 6 нафар дар беморхона бистарӣ шуданд ва 9 нафар барои тафтиши иловагӣ ба идораи пулис интиқол ёфтанд. вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров пас аз мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон ба мавзӯи барқарор кардани парвозҳои мунтазам дахл кард. мо мехоҳем ҳарчи зудтар зичӣ ва ҳаҷми иртиботи мунтазами ҳавоиро барқарор кунем, иброз дошт Лавров. ёдовар мешавем ки аз 1 апрел Русия иртиботи ҳавоиро бо Тоҷикистон ки баҳори соли 2020 бо сабаби пандемияи коронавирус қатъ шуда буд, барқарор кард. прокуратураи генералӣ аз боздошти як нафаре хабар додааст ки ба гурӯҳҳои террористӣ маблағ фиристодааст. исмоилов бахтиёр бо мақсади нишон додани садоқати худ дар шабакаи иҷтимоии интернетии WhatsApp бо номҳои мустаъори Бахтияр Исмаилов, Исломиддин Ибрагимович ва ғайра худашро ба қайд гирифта ба воситаи корти Сибербонк ба суратҳисоби аъзоёни як ташкилоти террористӣ дар 5 сол зиёда 300 000 рубли русӣ фиристодааст. бо ҳукми суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Бахтиёр Исмоилов 15 сол аз озодӣ бо адои ҷазо дар колонияҳои ислоҳии низомаш сахт маҳкум карда шуд. 18 май марди 33 солаи сокини ноҳияи Рӯшон ки пеш суд шудааст, бо гумони содир намудани ҷинояти аввошӣ дастгир карда шуд. номбурда ҳангоми дар маркази ноҳия дар ҳолати маҳсӣ қарор доштанаш аз ҳиссиёти аввошӣ тартиботи ҷамъиятиро вайрон намуда, бо марди 34 сола муноқиша карда, бо олоти халландаю буранда як маротиба ба қисмати чапи шикамаш задааст. дар натиҷа ҷабрдида ба саломатиаш ҷароҳати ҷисмонӣ барошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. тамошобинони азиз, ин буд чанд хабаре ки имрӯз мунташир шуд. барои маълумоти бештар ба канали мо обуна шавед ва аз ҳар ҳодиса огоҳ бошед.